рӯзи 5 июн ман якумин бор бо забони тоҷикӣ баромад мекунам. Ба ки ёрдам мекунад ҳамин тренинг? Ин тренинг ёрдам мекунад ба ҳама одамое ки бизнес доранд, мехоҳанд ки бизнесашонро зиёд кунанд. ҳама одамое ки мехоҳанд ки ё ки қарздор ҳастану бизнес кардану қарз бафтидан, азоб кашида истодаанд, намедонанд ки чӣ хел кунем ки ҳамин қарз бироем. боз ё ки барои одамое ки ягон маҳсулоти хуб дорану не ки бозорашо сохтан натавониста истодаанд, ё ки барои одамое ки ягон хел идеяи хуб дорану не ки ҳамин идеяшонро амалӣ кардан натавониста истодаанд. Барои ҳамин одамо ин тренинг беҳтарин ҳаст, ҳам ёрдам мекунад. Шумо метавонед ки идеятонро як консепсия созед ки идеятон бизнесе бақувват шуда, даже на ин ки танҳо дар тарони Тоҷикистон, балки дар байни давлатҳои Средняя Азия паҳн шуда равад. Ҳамин $68 миллионере ки мо тарбия кардем, 48 каси ҳамино таи қарз буд, баъзе ҳамино бизнес надошт. ҳозир бошад бизнесҳои хуб доранд, бизнесҳошон пеш барафта истодааст. рӯзи 5 июн марҳамат кунед, тренинге ки мавзӯаш лифте ки қарздорӣ ба миллионер бурда мерасонад. Дар душанбе вомехӯрем.